ассалому алайкум ҳамдиёрони арҷманд. барномаи иттилоотии криминалии низом шуморо бо рӯйдодҳои ҷиноятии кишвар дар ҳафтаи сипарӣ гардида ва аз натиҷаи фаъолияти кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва ошкор сохтани ҷиноятҳои ба қайд гирифташуда шинос менамояд. дар студия бо шумо ҳастам Абдулмумин Зайниддинзода. дар натиҷаи доир намудани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунӣ маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ як далели ташкили фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотропӣ ва дар ин замина муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашадор ошкор карда шуд. кормандони раёсати мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашадори вазорати корҳои дохилӣ дар доираи як амалиёти махсус шаҳрванд Асоев Собир соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи кӯчаи Шодӣ ноҳияи Шоҳмансурро боздошт намуданд, ки манзили зисташро ба фасодхона, яъне ҷойи истеъмоли навъҳои гуногуни воситаҳои нашадор табдил додааст. Асоев Собир бо ҳамаслакони худ Назару Фарҳод соли таваллудаш 1984 ва Асоев Саъдӣ соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандагони кӯчаи Қаротегини ноҳияи Шоҳмансур дар ин ҷо ҷамъ омада ба истеъмоли воситаҳои нашадори нави ҳашиш ва метамфетамин машғул мегарданд. 2 сол мешавад ки маводи кристаллро истифода мебарам. ман ин маводро бар ҷурам ба 450 сом фурӯхтам. ба ҳамроҳи мо кашидем. ёдовар мешавем, ки ин нафарон, ки аллакай мубталои нашамандӣ гардиданд, барои дарёфт кардани ин маводи заҳрогин ба кадом арзише набошад омода ҳастанд ва дар натиҷаи дарёфт накардани маблағ онҳо тамоми дорои хонашонро фурӯхта дар ин роҳ маблағ сарф мекунанд. ман 5-6 моҳ мешавад ки маводро истеъмол мекунам. вақте ба Саъдӣ занг задем, маводро гирифт овард ва мо нарх гузошта пули онро додем ва доштем маводро истеъмол мекардем, ки кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар омада моро дастгир карданд. Саҳнаи 27 Фаҳрод саҳари рӯз омад, кашиштем, бировард кристаллро задем. Кормандони милитсия омадан дастгир карданд. зимни аз назаргузаронии манзили болозикр як миқдор воситаи нашадори метамфетамин дарёфт ва мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолати ҷойдошта бо дастрасии моддаи 205 ташкил ё нигоҳдошти фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашадор ё моддаҳои психотропӣ кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гарда корҳои тафтишотӣ идома дорад. амалиёти ахлоқ, ки аз ҷониби кормандони милитсияи вилояти Суғд дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд доир карда шуд, таваҷҷӯҳи асосӣ ба пешгирии ғайриқонунии воситаи нашадор, истеъмоли навъҳои гуногун аз ҷумла ҳабҳои синтетикӣ равона гардида буд. аз рафти санҷишҳои кормандони милитсия гузориши навбатиро тамошо кунед. нуқтаҳои ҷамъшавӣ ва дилхушии ҷавонон дар баробари назоратбарии оперативӣ ошкоро санҷида шуда, бо ҷалби духтурони нарколог ҷавонони вазъи саломатии шубҳаовар дошта аз муоинаи тиббии наркологӣ гузаронида мешаванд. санҷиши дискоклубҳо ва марказҳои дилхушӣ яке аз самтҳои фаъолияти амалиёти мазкур мебошад. мавриди зикр аст, ки дар ҳудуди вилояти Суғд 20 маркази дилхушӣ фаъолият мебарад. 10-тои он дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. танҳо он нафарони мавриди корбарии милитсия қарор мегиранд, ки шеваи истироҳату дилхушии носолим доранд ё дар қайдҳои оперативӣ меистанд. ҳамзамон муайянсозии паҳнкунандагони воситаҳои нашадор самти дигари чорабиниҳои ҳуқуқӣ аст, ки дар самти ҳифзи саломатии аҳолӣ мусоидат мекунад. кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар рафти амалиёт 10 нафарро ҳамчун истеъмолкунандаи воситаи нашадор ба қайди оперативӣ гирифта, нисбати 3 нафар, ки ҳангоми кофтукови шахсӣ аз онҳо воситаи нашадор дар ҳаҷми кам дарёфт гардид, бо дастрасии талаботи моддаи 128 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. роҳандозии чорабиниҳои назоратӣ ва таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ ба он хотир аст, ки ҷавонон тарзи ҳаёти солимро пеш баранд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе 2 нафар сокинони вилояти Хатлонро барои содир кардани ҷинояти қаллобӣ ва бо роҳи фиреб тасарруф намудани маблағҳои шаҳрвандон боздошт намуданд. шаҳри бештар дар гузориши навбатӣ мутаваҷҷеҳ бошед. ин металлест тилломонанд, вале тилло нест. ташхис муайян сохт
ки металли мис буда шаҳрвандон Назар Маҳмадов Амир Ҳамза сокини 22 солаи шаҳри Кӯлоб ва Қурбонов Қувваталӣ сокини 30 солаи ноҳияи Ховалинд ки қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст бо мақсади ба даст овардани манфиати молиявӣ онро коркард намуда ба шаҳрвандон бо нархҳои гарон ба фурӯш мегузоштанд. кирдорҳои ҷиноятӣ ва пинҳонкоронаи ин ду нафар манфиатҷӯ аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ошкор карда шуда барои содир намудани ҷинояти қаллобӣ ва бо роҳи фиреб тасарруф намудани маблағҳои пулии шаҳрвандон дастгир карда шуданд. тафтишоти пешакӣ муайян намуд ки Назар Маҳмадов Амир Ҳамза ва Қурбонов Қувваталӣ бо маслиҳати пешакӣ металли мисро коркард намуда ва ба қисмҳои хурд омода сохта ба шаҳрвандон ҳамчун тилло муаррифӣ намуда аз фурӯши он манфиати калони пулӣ ба даст оварданд. Катям Қувваталӣ шинос шидам, шигнолда кор мекардем, ҳам бронзорат савдо кардем, тилло гуфта. Я бор овардем дар 13,000 додем, дуюм дуфа дар 30,000, кормандои политсияро дастгир кардам. вобаста ба ҳолати мазкур аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки зимни харид ва муомилот бо металлҳои қиматнок бо эҳтиёт бошанд ва ба доми чунин мардумфиребон гирифтор нашаванд. айни замон гумонбаршавандагон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта оид ба кирдорҳои ҷиноятии онҳо тафтишот идома дорад. вазорати корҳои дохилӣ корбари худро дар самти ифшо сохтани чеҳраҳои машғулшавандаи фолбинӣ идома дода истодааст. ин навбат дар шаҳри Душанбе кирдори ба ҷомеа зараровари бо ном Дуохон ва мушкилкушоро милисия ошкор сохт ки хизматрасонии онҳо аз мардумфиребӣ беш нест. гузориши навбатӣ оиди тақаллубкориҳои сеҳргарони навбатӣ омода шудааст. кормандони милитсияи пойтахт давоми ҳафтаи сипаришуда боз 5 далели машғул шудан ба фолбиниро ошкор намуданд. ин собитгари он аст ки ҳанӯз ин амали нангин дар байни ҷомеа аз байн нарафтааст. аз ҷумла дар натиҷаи чорабиниҳои санҷишӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе барои машғул шудан ба фолбинӣ ва сейру ҷоду Абибуллаева Любов сокини 52 солаи шаҳри Душанбе ва Гардакова Робиямоҳ сокини 60 солаи шаҳри Душанбе дастгир карда шуданд. номбурдагон тавассути карта ва қулфу калид ба фолбинӣ машғул шуда аз ин ҳисоб манфиати пулӣ ба даст меоварданд. зимни санҷиш аз ҷониби кормандони милитсия ҳамзамон якчанд нафар шаҳрвандоне ки ба назди онҳо рафта аз хизматрасонии дуруғину мардумфиребии онҳо истифода мекарданд ба милитсия даъват карда шуда ба онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуданд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати ин ду нафар фолбин бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда аз ҷониби суд нисбати ҳар кадоме ҷаримаи маъмурӣ ба андозаи 80 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 6000 сомонӣ таъин гардид. инчунин кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ зимни машғул шудан ба фолбинӣ ва сейру ҷоду шаҳрванд Акбаралӣ ва Анора сокини 31 солаи ноҳияи Рудакиро низ дастгир намуданд. зимни санҷиш муайян гардид ки номбурда низ бо усулҳои гуногун фолбиниро пешаи худ намуда бо истифода аз ашёҳои аз қабили ҳазориспанд, қайчӣ, ришта, оина, чойи хушк, қулфу калид ва намак ин амали нангинро иҷро мекардааст. нисбати Акбаралӣ ва Анора низ бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ӯ низ ҷаримабандӣ гардид. бинандагони гиромӣ, акнун таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон аз фаъолияти шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон. аз ҷониби кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон камбудию қоидавайронкунӣ бархе аз ронандагон ошкор гардид. ҳамин ҳолат буд ки сокинони шаҳри Бохтар, Холов Сорбон, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Хундай Саната, қайди рақами давлатиаш 0333 RT03, Каримов Шермуҳаммад, ронандаи воситаи нақлиёти электромобил, қайди рақами давлатиаш 5550 QW ва Инатуллоев Расулҷон
Исмоилҷон ронандаи воситаи нақлиёти электромобил қайди рақами давлатиаш 2010 OUZ03 воситаи нақлиёташонро дар ҷойҳои мамнӯъ зери аломат гузошта баъзи ҳаракати воситаҳои нақлиётро мураккаб гардонида буданд. Ба қайд гирифта шуда тибқи талаботи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбаташон чораҳои лозима андешида шуд. Кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон иттилоъ доданд, ки бештари садамаҳое, ки бо иштироки кӯдакону наврасон рух додааст, дар шаҳрҳои Бохтару Кӯлоб ва ноҳияҳои Вахш, Кушониён, Хуросон, Ҷалолиддини Балхӣ, Носири Хусрав, Восед, Данғара ба қайд гирифта шуданд. Баъри пешгирии чунин ҳодисаҳои роҳу нақлиёт, ҳайати корӣ дар муассисаҳои таълимӣ, маҳаллаву гузаргоҳҳо ва ташкилоту муассисаҳо бо табақаҳои гуногуни ҷомеа, хоса бо омӯзгорону волидайн ва толибилмон мулоқотҳои судманд ороста, оид ба қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ ва паёмадҳои нохуши беэътибории дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. Ҳамзамон бо мақсади боло бардоштани маданияти шаҳрдорӣ ҷиҳати вусъат бахшидани корҳои ободонию созандагӣ тавсия дода таъкид намуданд, ки маҳз партовҳоро бояд дар ҷойҳои муайян ҳавола намуд. риояи гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ ҳатмӣ буда, моро лозим аст баҳри зебогию озодагии муҳити зисти хеш саҳмгузор бошем. инҷо вақти барномаи мо ба охир расид. Ташаккур, ки таи чанд дақиқа моро ҳамроҳӣ кардед. Фаромӯш набояд кард, ки риояи қонун сарбаландӣ ва саодати мову шумо дар зиндагӣ аст. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. То дидори навбати сиҳатманду хонаобод бошед. хайр.